ассалому алайкум дӯстон, хуш омадед ба шабакаи мо. Дар ин навор оиди тозатарин ва муҳимтарин хабарҳо аз ҷаҳони ММА гап мезанем. Барои ҳамин наворро то охир тамошо кунед. Агар ба шумо ё шиносои шумо гузаштани граница дар кор бошад, пас мо ба шумо дӯстони худ Акай Умед ва Акай Ғуломро тавсия медиҳем. Ин дӯстони мо аллакай тӯли чанд сол мешавад ки дар хизмати мардуманд ва дар ин соҳа таҷрибаи калон доранд. Шуморо шофёрҳои таҷрибадор бо мошинҳои худ бароҳат ба граница бурда меоранд. Барои ҳамин худи ҳозир ба номерҳои дар рӯекран буда занг занед ва бо ин дӯстони мо граница гузашта ҳуҷҷатҳои худро хуб кунед. Роҳи сафед. аллакай ҳамин шаб, яъне шаби 11 ба 12 апрел турнири калони UFC 327 баргузор мегардад ва карди пурраи ин турнирро дар рӯи экранҳои худ дида истодаед. Чӣ гуна ки мебинед, мо шуморо мухорибаҳои шавқовар интизор аст. шаби гузашта ҳама иштирокчиёни ин турнир вазни даркориро карда Мухорибаи рӯбарӯ гузарониданд ва акнун имшаб онҳоро худи Мухорибаи интизор аст. Турнир аз соати 1:00 ба вақти Москва ва 3:00 ба вақти Душанбе оғоз мегардад. Мухорибаҳои асосии турнир бошад аз соати 4:00 ба вақти Москва ва 6:00 ба вақти Душанбе оғоз мегардад. Ссилка ба пули пахши мустақими ин турнирро дар телеграм-канали мо Паҳлавон ТЖ пайдо карда метавонед. Ссилкаи телеграм бошад дар описания ва дар якум комментарий закрепидшуда. Ана пагоҳ бошад турнири ACA 202 баргузор мегардад ки дар он ду варзигари тоҷик баромад мекунанд. Дар карди пешакии Ҳафиз Сакибеков зидди Денил Алмейда дар карди асосӣ бошад Осимхон Раҳмонов зидди Ренат Ондар. Ренат Ондар против Осимхона Рахмонова. Турнир пагоҳ, яъне рӯзи 12 апрел аз соати 16:20 ба вақти Москва ва 18:20 ба вақти Душанбе оғоз мегардад. ссилкаи бепули ин турнирро низ дар телеграм-канали мо Паҳлавон ТЖ пайдо карда метавонед. Пагоҳ пеш аз оғози турнири ACA 202 мо дар телеграм-канали худ ссилкаи даркориро мегузорем. Барои ҳамин худи ҳозир даромада дар телеграм-канали мо обуна шавед. чемпиони вазни сабуки UFC Илия Топурия Ислам Махачевро ҷангвари сахт мешуморад. Барои ҳамин зидди ӯ худро санҷидан мехоҳад. барои худи ман шавқовар аз худро санҷидан дар ҷанг зидди чунин ҷангваре ки тӯли чандин сол дар вазни худ чемпион буд ва ҳамаи рақибонро шикаст медод, чунки ӯ дар ҳамон вазне чемпион буд ки ҳозир ман дар ҳамон вазн баромад мекунам. аз ин дида боз чӣ зуртар аст? Худро зидди чунин ҷангвар санҷидан ин беҳтарин аст. ман ба ҳеҷ чиз танҳо аз нуқтаи назари варзиш нигоҳ мекунам. ман Исламро бо истеъдод мешуморам. малакаҳои ӯ дар октагон дар ҳақиқат дар сатҳи баланданд ва агар малакаҳои ӯро бо малакаҳои ман муқоиса кунем, пас барои ҳама Мухорибаи хеле шавқовар мешавад, гуфтааст Топурия. ва дӯстон, дар ҳақиқат аз нуқтаи назари малакаҳо ҳар дуяш дар октагон сатҳи хеле ва хеле баланд нишон медиҳанд ва албатта ки чунин Мухорибаро ҳама тамошо кардан мехоҳанд. ба фикри худи шумо дӯстон, малакаҳои кадоме аз онҳо зуртар аст? ҷангвари топи вазни сабуки UFC Арманд Сарукян зидди Чарлз Оливейра реванш гузаронидан мехоҳад. ман зидди Чарлз Оливейра ё Бенуа Сен-Дени ҷангидан мехоҳам. хубтараш албатта ки зидди Чарлз Оливейра. ӯ хеле машҳур аст ва мо аллакай як маротиба ҷангида будем ки ман ӯро шикаст дода будам. акнун ӯ камарбанди БМФ дорад. ин камарбанд зеби ӯ надорад. барои ҳамин ин камарбанд ба ман дар кор аст ва ман ӯро гирифтан мехоҳам, гуфтааст Сарукян. ногуфта намонад ки Арманд ва Чарлз дар турнири UFC 300 ҷангида буданд ки дар ҳамон муҳориба Сарукян бо қарори дуаро ғалаба ба даст оварда буд. ва акнун чӣ гуна ки мебинем, ӯ зид нест ки бо Оливейра реванш гузаронад. дар ҳамин ҷо дӯстон, навори мо ба анҷом мерасад. фикру ақидаҳоятонро нависед. ҳатман дар YouTube канали мо обуна шавед. то боздид, хонобуду сарбаланд бошед.